ба иттилои манобеи радиои озодӣ 1700 маҳбусро аз зиндони рақами 1 дар маркази Душанбе ба маҳбаси нав дар шаҳри Ваҳдат кӯчонданд. Як намояндаи сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноӣ 27 июл ба радиоозодӣ гуфт, онҳо рӯзи якшанбеи гузашта 25 июл ҷобаҷо шуданд. Шароити маҳбаси нав беҳтар аст. Агар дар маҳбаси аввал дар як утоқ то 80 нафар нигоҳ дошта мешуданд, дар ҳуҷраҳои маҳбаси нав 10 нафарӣ нигаҳдорӣ мешаванд. Шароити хобу ошхонаву муҳити дигар низ беҳтар аст, илова кард ӯ. Маҳбаси нав дар канори рӯи Душанбе Ваҳдат дар 15 километрии маркази пойтахт ҷойгир аст, вале хабарнигорону намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ ва созмонҳои ҳомии ҳуқуқ онро надиданд. Нилуфар Раҷаб ва духтари Раҳматулло Раҷаб, узви зиндонии ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯи Наҳзати Исломӣ, 27 июл гуфт, падараш дар зиндони нав дар Ваҳдат қарор дорад, аммо ҳанӯз бо ӯ суҳбат накарданд ва дар бораи шароити ин маҳбас чизе намедонанд. Кӯчондани зиндониён аз маҳбаси рақами аввали Душанбе ба зиндоне дар Ваҳдат 14 июли имсол оғоз шуда буд. Бар асоси умури расмӣ дар Тоҷикистон 19 боздоштгоҳ ва зиндон мавҷуд аст. То замони қабули қонуни Авф дар охири соли 2019 дар ин муассисаҳо тақрибан 13 000 маҳбусро нигоҳ медоштанд. Бар асоси қонуни мазкур беш аз 7 000 нафари онҳо озод шуданд. Дар 3 соли охир зиндонҳои Тоҷикистон шоҳиди чанд ошӯби хунин шуданд, ки камбудҳои ин маҳбасҳоро бармало кард. Дар ошӯбҳо дар зиндонҳои Хуҷанд ва Ваҳдат, ки солҳои 2018 ва 2019 рух дод, дар маҷмӯъ 50 нафар кушта шуданд. Мақомот гуфтанд ошӯб кори дасти ифротгароёни исломӣ буд, аммо ҳомиёни ҳуқуқ бадрафторӣ бо маҳбусон, аз ҷумла тамаҷҷӯиро аз омилҳои эҳтимолии ангезандаи исьёни маҳбусон ном бурданд.